Алхамдулиллахи Раббил Аламин ва саллаллоху аля сайидина Мухаммад ва аля али ва асхаби аҷмаин. Бародарон ва хоҳарони азиз, имрӯз мо китоби боғи ахлоқи накурон давом медиҳем. Нафс душмани асосии инсон аст. Агар мо нафси худро шиносем, мо Худои таолоро мешиносем. Нафс бинобар табиаташ бар беадабӣ омехта шуда, дар ҳоле ки банда ба пайравӣ аз адаб амр карда шудааст. Пас нафс душмани ҳамешагии инсон аст. Пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт: душмантарин душмани ту нафси туст, ки дар миёни ду канори туст. Аз ин рӯ касе ки лаҷоми нафси хешро дар шаҳватҳо ва лаззатҳояш сар додааст, бо ӯ дар фасодкорияш шарик аст. Вақте дӯстони Худо аз ин ҳақиқат огоҳ шуданд, бандагони Худоро огоҳ карданд, ки асос ва асли ҳар гуноҳи ғафлат ва ширк хушнудӣ аз ин нафс аст ва асли ҳар навъу тоату эҳтиёт ва иффат аз ҳарому нохушнудӣ аз ин нафс аст. Агар мо аз ин нафс розӣ набошем, бар ин нафс кор кунем, ин сабаби ибодату тоату розигии Худо мешавад. Амали андаки ҳамроҳ бо эътимод ба раҳмати Худо таоло беҳтар аст аз амали зиёд ва эътимод ба нафси хеш. Мисол одаме ки ба раҳмати Худо умед дорад, амалҳои андакшам бисёр мешавад. Одаме ки ба нафси худаш, ба амали худаш қониъ мекунад, амали худашро нигоҳ мекунад, ин одам амали бисёрам кунад, ин кам ҳисобида мешавад. Бандаи оқил ки ҳақиқати нафси худро дониста, нотавониву оҷизӣ ва масири ба фано наздикшавии ӯро дидааст. Парвардигорашро ба тавоноиву бақо ва қудрату азамату кибриё шинохта, зеро ӯст ки ин нафсро офарида ва аз нестӣ ҳасташ кардааст ва мо бояд аз Худое ки холиқ ин нафс аст дуо кунему мадад пурсем. Вақте Худои таоло дӯстони худро хитоб кард ва ба ҳузури хеш хонд, онҳоро ба роҳи осонтарин ва наздиктарин огоҳ кард, ки ин роҳи душманӣ бо нафс аст. Худои таоло ба яке аз дӯстонаш дар хоби эшон гуфт: нафсатро душман бидор, зеро маро ғайри ӯ даъватгари дигаре дар подшоҳӣ набошад. Яъне чунки нафс чизеро талаб дорад ки маръу таолоро бувад, аз қабили кибриёву азамат, фармонбарии мардум ва итоати онҳо аз ӯ, дар ҳоле ки ин сифатҳо равон нест магар офаридгорро, ки бузург ва ҳар чизе ки ба ӯ нолоиқ аст пок аст. Валҳамдулиллаҳи Роббил Аламин.